Сухан салом аст, зеро ки салом худи эҳтиром аст. Бо номи Худованди меҳрубоне, ки ҷони хирад офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. Якояк ҳар яки шумоёни азизро ба ин толори пур аз меҳру муҳаббат хушомадед гӯям. Қадамҳои ҳар яки шумоёни азиз нури дида, тоҷ бар сар гӯям. Ва имрӯз боиси шодии хурсандист. Имрӯз додари азизи мо Зикриддин бо ҳамроҳии завҷаи ҳаётишон келинамон Лолахон, бародари азизи мо Олимҷон бо ҳамроҳии завҷаи ҳаётишон Муҳайёхон тӯи хатнатӯии дӯстрӯякони худро доранд. Аз ин ҷониб ҳамаи шумоёни азизро ба ин толор хушомадед гуфта, аз номи ҳарду бобою бибиҳо қадамҳои шумоёни азизро, ки аз тамоми ноҳияҳои дурдаст ба ин кошона омадед, хушомадед, раҳматҳои калон гӯем. Ва аз забони додари ширин гуфтаниям: шуд мунаввар аз кудуми дӯстон кошонаам, хона фонус асту меҳмон шамъу ман парвонаам. Имрӯз Олимҷон ва ҳам Зикриддин додари мо меболанд, ки набера тӯй доранд. Ва ин рӯз биёед падари меҳрубон, падари Мушфиқ Далерҷонро ба назди баландгӯяк низ марҳабо гӯям. Албатта, саломат бошедон, падарони Мушфиқ, шоҳсутуни хонадон. Муборак бошад тӯи фарзандон, набераҳои дӯстрӯяки шумоён Худованд муборакбод гардонад. Бори дигар ҳар яки шумоёни азизро хушомадед гуфта, ба ҳар яки шумоён сиҳативу саломатӣ, умрдарозӣ, тани сиҳат, сари бедарду дили беғам аз Худои Мутаол таманно дорам. Шоир беҳуда нагуфтааст: фарзанд давоми умри инсон бошад, нерӯи дилу ҳаловату ҷон бошад. Модар чун дарахтест дар арсаи ҳаёт, бигзор ки мевааш фаровон бошад. Инак хаттатӯи ин дӯстрӯякони азиз Муҳаммадшоҳ, Самира, Сабинаро кушода гӯям. Зери кафкӯбиҳои шумоёни азиз. Волидони Мушфиқ, бори дигар муборакбод бошад. Марҳамат, ба ҷои худ равед. Лолахон, муборак бошад. Муҳайёпа, тӯи набератӯи муборакбод бошад. Ва имрӯз он нози неъматҳое, ки дар назди мо шумоёни азиз аз тарафи хонадон густурда шудааст, барои хӯрдан, барои нӯшидан иҷозат аст. Барои ҳар яку шумоёни азиз истироҳати хуш таманно дорем. Ва имрӯз ногуфта намонам, барои нишасти мо зебо гузаштан яке аз беҳтарин санъаткори ҷавон, ки имрӯз дар тамоми миқёси Россия ва ҳам дар Ӯзбекистону Тоҷикистону дигар ҷойҳо машҳур баҳт шудааст, гурӯҳи овозадор, солисти ансамбли давлатии Борбад, Кароматуллои Мансур, аълочии фарҳанги Тоҷикистон дар ҳузури мову шумоянд. Нишасти моро бо сурудҳои зебои худ гирифта мебаранд. Бари ҳофиз як кафкӯбӣ шавад. Авҷи овози туро ман ошиқам, пардаи сози туро ман ошиқам. Тоза тоза, нав ба нав эҷод кун ҳар як эҷоди туро ман ошиқам. Мо ошиқи таронаҳои Кароматуллои Мансур. Ба ифтихори Кароматуллои Мансур, марҳамат, додари ширин.